همونجا همون ساعت‌های волидони Сорбон Иброҳимов донишҷӯ ва варзишгари 24 сола ки аз сӯи як ҷавони аробакаши ҳамсоя ба қатл расид, иддао доранд сабаби аслии марги писарашон маҳз ҳасудии ҷавони ҳамсоя ба зиндагӣ ву имкониятҳои писари онҳо буд. писари бузурги ин хонавода рӯзи 19 август дар пайи як баҳс бо Кароматулло Сафарови 32 сола ки дар як бино ва як даромадгоҳ бо ӯ зиндагӣ мекард, аз 4 зарби корд ба қатл расид. از قفوش کورچه زدیم از قفوش این در همین نزدیک خونتون پشت خونه اون رفتن شون تا میتیم پشت خونه که رحم بود. مادری سوربون میگوید آنها همیشه به آن تلاش میکردند که فرزندانشان صاحب معلومات و از همه امکانیت‌ها برخوردار باشند. سوربون و کرامتالله با هم زیاد دوستی نزدیک هم نبودند، اما یک جا در یک محله که بزرگ شدند کرامتالله در حالت‌های ضروری از سوربون پول میپرسیده است. ба шуниди модар бори охир дар пайи чунин пулпурсӣ Сорбон ҳам гуфтааст ӯ донишҷӯ аст ва наметавонад ҳар бор ба ӯ пул диҳад. худо ҷазошатият худо ҳукумат давлат қонун агар аз рӯи инсоф бошад мумкин қонун худаш ҷазошатият вая ҳами хелми ҷазоша худаш метият. ман гиҷо мерам вая ман кушта натонам ман барои ҷинояткор намекунам ман фарзандои дигар ман сағира намекунам ман шукрона иноша мекунам. гулнора Сафарова модари Кароматулло гуфт ки аз ин ҳодиса ӯ ҳам нигарон аст, чун Сорбонро мисли писараш дӯст медошт. ин модар иддао дорад ки писараш пас аз хизмати ҳарбӣ ба бемории рӯҳӣ гирифтор шуда гоҳ-гоҳ дар хона ҳам асабонияташ эҳсос мешуд. چی خیلی یگان خصومت داشت این کرامتالله با سوربون؟ چون شما میدونیم در آشیانه یکم اونها در آشیانه دوم زندگی میکردن. هیچ شما من نمیدونم بچه‌ام هیچ علمی و شما نفهمیدم. خیلی کمی دهان به دهان یگان گفت زده باشم روش نمیدونم. падари Сорбон мегӯяд додари Кароматулло ки донишҷӯ аст ҳангоми бозпурсии пулис иқрор кардааст ки бародараш як ҳафта пеш аз нақшаи куштори Сорбон дар хона суҳбат кардааст. як ҳафта 10 рӯз ами сира баҷо кард яна фарз кардем мора нагуфт мумкин хонашо ҳамаш медонист набоша мо пеши раша бо мегирифтем. Сорбон Иброҳимов дар соли 4 факултаи дорусозии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон таҳсил мекард ва дар чанд моҳи ахир ҳам ба далели таномандиаш ба маршировкаи ҳарбӣ ҷалб шуд. аз вазорати корҳои дохилӣ гуфтанд ин ҳодиса пас аз чанд лаҳзаи рух доданаш аз сӯи пулис сабт шуда нисбати Кароматулло Сафаров бар асоси моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парванда боз шудааст. ин моддаи кодекси ҷиноӣ маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 8 то 15 солро дар назар дорад. дар пайи ин ҳодиса хонаводаи Кароматулло аз модари Сорбон узр пурсида муваққатан аз ин бино кӯч бастанд. ҳоло аз Кароматулло дар ин бино фақат як ароба боқӣ мондааст.